салом алейкум дӯстони азиз. Ба наздикии иди мубораки рамазон аст. зеби асосии дастархони идонаи мо ва тӯҳфаи асосӣ ба кӯдакон дар ин ид ин тухм аст. Шумо мехоҳед дар ин ид ва умуман чунин тухмҳои зебо дошта бошед? Ин бисёр осон аст. барои ин дар аввал ба мо дар кор аст пӯсти пиёзи қоқшудагӣ, об, тухм, баъд вобаста аз чӣ гуна шакл мондан ба мо ҳар гуна чизҳои гуногун лозим мешавад. пӯсти пиёзро ба ягон зарф гирифта аз болояш об мерезем ва онро камтар зер мекунем, ки шиканаду аз об поёнтар шавад. пиёзро дар болои гармӣ мегузорем, то ки ҷӯшад. баъд аз ҷӯшидан онро гирифта як шабонарӯз ё агар вақтатон камтар бошад 5-6 соат мегузорем, ки истад. дар ин вақт мо тухмҳоямонро омода мекунем. барои ин намуд ба мо тухм, дока, кабутӣ, намуди гашнич ё ҷаъфарӣ, ба русӣ петрушка ва ришта дар кор мешавад. баргҳои гашничамонро мебурему онҳоро дар об тар карда ба тухм мечаспонем. шумо метавонед бисёртар ё камтар кунед. баъд докаро ба гирди тухм бо эҳтиёт печонида бо ришта онро мебандем. тухми якуми мо тайёр. барои ин намуди нуқтача ба мо нахоти шикаста лозим аст. нахудро дар болои дока мерезему тухмро болои он гузошта докаро мепечонем. нахудро бо даст зер карда гирди тухмро бо он мепӯшонем. баъд докаро бо ришта мебандем. ин намуди тухм ҳам тайёр. барои ин намуд дастпӯшаки резиниро мебурем. ними тухмро бо он мепӯшонем ва аз болояш докаро сахт мепечонем. ду тарафи тухм кушода ҳастанд. барои ин намуд ман пӯсти карамро истифода бурдам. пӯсти карамро гирдшакл ё бо ҳар шакли дилхоҳ мебурем. онро ҳам дар рӯи дока ҳар куҷо мегузорем ва тухмро дар байнашон монда докаро мепечонем. даҳани докаро бо ришта мебандем. тайёр. барои ин намуд нуқтачаҳои хурддор докаро ҳамин хел гирди тухм мепечонем. барои ин намуди ҳамаи ҷояш сурх тухмро ҳамин хел мемонем. акнун баъди як шабонарӯз вақте ки ранги пӯсти пиёз баромад, обашро ҷудо карда мегирем. оби ҷудо кардаамонро болои гармии миёна мегузорему аз болояш як қошуқча намак мерезем. намак барои он дар кор аст, ки тухмҳои мо накафанд. баъд аз оне ки об камтар гарм шавад, тухмҳои тайёр кардаамонро ба дарунаш мемонем. муҳим аст, ки ин об дар болои гармии баланд набошад. тухмҳо бояд дар гармии миёна 40-45 дақиқа ҷӯшанд. тухмҳои идона тайёр шуданд. онҳоро аз даруни оби гарм ба даруни оби хунук мегузорем. баъд докаҳои печондаамонро мекушоем. барои ҷило додану зеботар тофтанашон ба рӯи онҳо равған мемолем. ана тухмҳои зебои идонаи мо тайёр шуданд.
шумо метавонед аз фантазия ва фикрҳои худ дигар намудашро низ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо ва наздиконатон иди моҳи шарифи рамазон муборак бошад. обуна шудан, лайк мондан ва комментария навистанро фаромӯш накунед. дар паноҳи худо бошед.